салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. имрӯзҳо фазои варзиш оташ гирифтааст. тамошо мекунем. хайр чӣ бачаҳо, футболбози дӯстдоштаатон аз идомаи рақобатҳои лигаи чемпионҳо ба қавле парид. роналду дигар дар бозиҳои лигаи чемпионҳо имсол нест. ҳарчанд барвақт аст, вале фикр мекунам месси ҳам умедашро кандааст. дастаи турини португалиро ба хотири лигаи чемпионҳо оварда буд, вале аз рӯзе ӯ ба ин даста омад, ювентус мисле ки ба истилоҳ мазааш гурехт. бохт аз порту ин ба сатҳи ювевори дастаҳо намезебад, аммо футбол асту бахт. хулас дӯстон, ювентус аз даври якашниҳоии лигаи чемпионҳо канор рафту фабио паратичи директори генералии ин бошгоҳро дар телевизионҳои итолиёвӣ дарҳол дар мавриди ояндаи роналду суол доданд. ӯ гуфтааст ки хушбахтона криштиану як соли дигар тибқи шартнома бо мо аст. мавзӯи шартномаи роналдуро ҳеҷ гоҳ дар ин ҷо ҳал нахоҳем кард. мо барои бо роналду дар ин мавзӯъ суҳбат кардан вақт дорем. ғазаболуд ҷавоб гардонидааст фабио паратичи. охир чӣ асабӣ мешавад? мухлисон аз интизорӣ гуфти бибии ман чашмҳошон дарид. халкро ёд доред? он футболбози бразилия ки воқеан ба халки қаҳрамони филм монандӣ дорад. як маҳал дар зенит бозӣ мекард ва баъд рафт ба чемпионати чин ва баъди ӯ инак дар чемпионати бразилия дар дастаи атлетико минейра бозӣ мекунад. ба қавли бобои ман бачамурда ҳамин халк чунин ба китф дар дирӯза бозиаш ҳарифро зад ки он ҳариф қариб як 3 метр зиёдтар он супарид. ин дар бозӣ муқобили дастаи уберландия ба вуқӯъ пайваст ки дар як бархурд бо ҳариф халк чунон ӯро бо китфаш ба қавле зад ки навори он яке аз сермуҳокиматарин навори шабакаҳои иҷтимоӣ гардидааст. бовар кунед, дар твиттер аз бохти ювентус дида ин мавзӯъ бештар тамошобин дорад. халк медонед сабки бозиаш чӣ хел аст? дар мо мегӯянд ку ба фаҳмондан нашуд ба задан мешавад. бозии дастаҳои севилия ва барусия низ аз назарҳо дур набуд. бозӣ он хеле баргузор шуд ки гӯё финал бошад. як су ситораҳои кӯҳна аз само афтидану сӯи дигар ситораҳои нав дурахшонӣ доштанд. эрлинг ҳоландро дар назар дорам. бо 2 голи ҳамин шаб задааш рекорди килиан мбапперо шикаст. мбаппе то 21 солагиаш дар рақобатҳои лигаи чемпионҳо ба задани 20 гол даст ёфта буд ки ба ҳеҷ бозигаре муяссар нашуда буд. акнун эрлинг ҳоланд маълумотро дигар кард. норвегӣ имсол дар 6 бозӣ иштирок кардааш дар лигаи чемпионҳо аллакай 9 гол задааст ва далели аҷиби дигар ин аст ки ӯ дар ҳар бозӣ иштирок кардааш ба задани гол даст ёфтааст ва бо 2 голи охирин шумораи голҳояшро дар лигаи чемпионҳо ба 20 адад расонид ки пеш аз ӯ ин корро танҳо килиан мбаппе такрор кардааст. он бечора дар чемпионати олмон асту мухлисони футбол назар ба рақобатҳои бундеслига камтар таваҷҷӯҳ доранд. агар дар англия ва испания мебуд, бовар кунед роналду ва мессиро фаромӯш карда будед. намедонам хабари бад ё хуш, имшаб неймар муқобили дастаи барселона бозӣ кардан наметавонад. ҳарчанд ин дар саргаҳи осеб бардоштанаш аст, аммо ин ба худ як хусусияти аҷиберо касб кардааст. дар рӯзи зодрӯзи хоҳари дӯстдоштании худ иштирок накардани неймар аллакай дар ҳаёти бразилӣ анъана шудааст. неймар аз соли 2015 инҷониб рӯзи 11 март ҳамеша чӣ мушкилие дорад ки ба майдон намебарояд ва дар ҳамин рӯз хоҳари ӯ тавлид шудааст. соли 2015 неймар 2 корди зард гирифта буд ва бо ҳамин дар бозӣ муқобили райо валекано ки ба рӯзи 11 март ба қавле туғрӣ ғалтида буд иштирок карда натавонист. соли 2016 бошад бо сабабҳои номаълум дар ҳамин рӯз муқобили дастаи эйбар ба майдон набаромад. соли ояндааш бошад ӯ осеб дошт ва рӯзи 11 март натавонист ки ба майдон дарояд ва соли 2018-2019 низ аз ғояти осеб дар ҳамин рӯз дастаи худро кӯмак карда натавонисту соли 2020 хушбахтона муқобили дастаи барусия ба майдон баромаду гуфти бибии ман боз имсол чашмаш карданд ки акнун боз аз рӯи осеб муқобили барса ба майдон намеояд. унҷо ҳоло мавзӯи 11 мартро баррасӣ мекунанд. мо гуфтем ки аллакай дар ин рӯз ба майдон набаромадани неймар анъана шудааст, вале гуфти бобои ман неймар 11 март не, балки тамоми рӯзҳо чунин мушкилӣ дорад. кай ӯро дар майдон дида будем? гоҳ овозаҳо дар мавриди дастаи ливерпулро тарк сохтани юрген клоп ва ба симати сармураббигии мунтахаби олмон нишастани ӯ ба қавле тамом.
клуб расман изҳорот дод ки ин вазифаро бар дӯши худ намегирад. гуфта мешавад ки ин пешорӯи симати сармураббигии мунтахаби олмонро тарк намудани Йоахим Лёв аст ки қарор аст баъди чемпионати Аврупо дигар бо мунтахаб кор накунад. худ Йоахим Лёв аз иттифоқи футболии олмон хоҳиш кардааст ки шартномаро бо ӯ қатъ намоянд. баъдан сару садоҳо пайдо шуд ки ба ҷои Лёв иттифоқи футболии олмон ба ин вазифа Юрген Клопро даъват мекунанд. олмонӣ то ҳол дар ин маврид изҳороте надода буд ва дирӯз дар расонаҳои иттилоотии британӣ хабаре пайдо шуд ки Клоп ба журналистон гуфтааст ки ин мавзӯъро аллакай мо баррасӣ кардем ва аз сабаби оне ки шартномааш бо дастаи Ливерпул то соли 2024 қурб дорад наметавонад ки бо мунтахаб кор намояд. албатта ин баҳонае беш нест, вале фикр мекунам Клоп худаш намехоҳад ҷаҳони зебои футболии бошгоҳиро ҳеҷ гоҳ ба футболе ки гоҳ-гоҳ мусобиқа дорад иваз намекунад. як сӯи дигар пул аст ки дар футболи бошгоҳӣ ба қавле миллион тов мехӯрад. ҳоло барои ин хабар вақти муносиб нест, вале ба ин нигоҳ намекунему мегӯем. собиқ ҳамдастаи Криштиану Роналдо аз Манчестер Юнайтед Луис Саа дар бораи рӯзе гуфт ки маҳз ҳамон рӯз ба гуфтаи ӯ Роналдоро гуфтан аз дигар сайёра аст. ӯ гуфтааст ки мавсими 2007-2008 Манчестер муқобили дастаи Рома дар даври якчорниҳоии Лигаи Чемпионҳо бозӣ дошт ва он ҷо як фурсате шуд ки дар як партофти ҳавоӣ Криштиану аз масофаи дур миёни футболбозон ба қавле ҳавоӣ пайдо шуду гол зад. ба ин бовар карда намешуд, чун Роналдоро як назар кардам қариб 20 метр дуртар аз тӯб буд ва вақте тӯб ба ҳаво парвоз кард, Роналдо аз масофаи дур ба назарам парвозкунон пайдо шуду бо сар гол зад. ӯ ҳамон хеле паред ки касе чунин дар ҳаво напарида буд ва акнун ин корро қариб ҳар рӯз мекунад. ман намедонам ин бача чӣ дорад, вале ӯ ҳеҷ гоҳ андеша намекунад ки дар чунин ҳолатҳо осе бардоштан мумкин аст. ман ҳамун вақт гуфта будам ки истед ки ин бача чизе дорад ки ӯро махсус нишон медиҳад, гуфтааст Луис Саа. ва ҳамин тамом, то дидор, хайр.